анъанаву оинҳои ҷашни таърихи наврӯзи аҷдодӣ дар деҳаю мавзею маҳаллаҳои ноҳияи Ашт ҳамчун суннатҳои неку арзишманд зинда мондаанд. бино ба суннатҳои неку шоистаи Наврӯз, ноҳияи Ашти вилояти Суғд ободу зебо, сарсабзу хуррам гардида, дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳия бо вусъати корҳои созандагии иншооти нави соҳаҳои иҷтимоии иқтисодӣ ба рушди ноҳия замина мегузоранд. дар рӯзи Наврӯз ба истифода дода шудани силсилаи иншооти соҳаи тандурустӣ тӯҳфаи наврӯзӣ ба сокинони ноҳияи Ашт арзёбӣ гардид. Маркази ташхисию табобатии Баҳри Шифо аз нахустин муассисаҳои муосири тиббӣ дар ноҳия мебошад, ки баҳри иҷрои дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба ҷорӣ намудани усулҳои пешрафтаи ташхису табобат, баландбардоштани сатҳу сифати хизматрасониҳои тиббӣ ба аҳолӣ бо саҳми соҳибкорони ватанӣ ва мутахассисони соҳаи тандурустӣ дар беморхонаи марказии ноҳия таъсис ёфтааст. Филиали маркази ташхисию табобатии Баҳри Шифо ҳамчун навгонии Наврӯзӣ бо иштироки намояндагони ҳукумати ҷумҳурӣ, маҷлиси намояндагони маҷлиси олӣ, мақомоти иҷроии, ҳокимияти давлатии маҳаллӣ, кормандону собиқадорони соҳаи тандурустӣ ва аҳли ҷомеаи ноҳия ифтитоҳ ёфт. таъсису фаъолияти филиали маркази ташхисию табобатии Баҳри Шифо дар ноҳияи Ашт, татбиқи амалии сиёсати давлатӣ, иҷрои барномаҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи замонавӣ ташкил намудани ташхису табобат, ҷарроҳиҳо, усулҳои муосир, дастрасии аҳолии деҳот ба хизматрасониҳои пешрафтии тиббӣ мебошад. дар арафа ва рӯзҳои Наврӯз ҳамчунин дар соҳаи тандурустии деҳоти ноҳияи Ашт дигар иншооти нави соҳа мавриди истифода қарор гирифтанд. беморхонаи сироятии минтақавӣ дар ҷамоати деҳоти Ориён, таъмини оби нӯшокӣ бо сохтани чоҳи амудӣ дар шӯъбаи дуюми ҷарроҳӣ дар шаҳраки Дӯстӣ, шӯъбаи таваллуд бо муҷаҳҳазгардонӣ бо таҷҳизоти замонавӣ дар деҳаи Бободархони ҷамоати деҳоти Понғоз аз чунин навгониҳои наврӯзӣ мебошанд ва ба беҳтар намудани хизматрасониҳои тиббӣ дар деҳоти ноҳияи Ашт мусоидат менамоянд. сокинони ноҳияи Ашти вилояти Суғд бо ҳамин гуна навгониҳо дар фазои ободу шукуфо бо ифтихору шукргузории рӯҳии фараҳу шодӣ Наврӯзи фарруху фархундаро истиқбол намуданд ва ҳама суннату оинҳои Наврӯз дар Наврӯзгоҳи ноҳияи Ашт инкосу ифода ёфтанд. дар намоиши оину суннатҳои наврӯзии аҳли ноҳия ҳамаи анъанаҳои таърихии он, пеш аз ҳама муждагонӣ аз ин айёми бедории табиату оламу одам, қалбҳои саршори суруру меҳру вафо, чеҳраҳои шоду шукуфо, либосҳои тозаву вуҷуди поки сокинон, орзуҳои неку созанда, фарорасидани айёми сабзаву шукуфтанҳо, оғози кишту кору фаровонию тозакориҳо, тантанаҳои рӯшноиву покиву садоқат таҷассум ёфтанд. намоиши намунаҳои дастовардҳои соҳаҳо, ҳунармандони ноҳия, заҳмати аҳли идораи муассиса, намояндагони ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳия, ки дар онҳо зиндаву поянда будани анъанаҳои эҷоди ҳунарҳои мардумӣ, орзуву ниятҳои неку созандаи халқ ва фарҳанги ҷашни қадимӣ инкос ёфт, шаҳодат аз он аст, ки халқи тоҷик меросбарони ҳақиқии Наврӯзанд ва ин ҷашни бузургтарини миллӣ ба шоистагӣ арҷ мегузоранд. наврӯзиҳои аҳли ноҳияи Ашт собитгари он аст, ки ҳамагон дарк намуданд, ки бо ҷашни ҷаҳонӣ эълон шуданаш масъулияти рисолати соҳибони Наврӯз аст, ки тамоми суннатҳои қадимии онро дубора эҳё намоянд ва ба онҳо маънии тоза бахшанд. зеро арзишҳои ахлоқию маънавӣ ва ҳикмату оинҳою суннатҳои Наврӯз бузургу нодиранд ва ба тамаддуну фарҳанги Наврӯз аз ҳарвақта дида ҷомеаи ҷаҳон низ ниёзи бештар дорад. аҳли Наврӯзгоҳи ноҳияи Ашт ва дар симои онҳо кулли сокинони ноҳияро раиси ноҳия, намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ба ифтихори ҷашни миллию ҷаҳонӣ шодбош гуфтанд. таъкид ёфт, ки маҳз ба шарофати истиқлоли давлатӣ Наврӯз зиндаву эҳё гардида ба ҷашни миллию давлатӣ табдил ёфт ва сол шукӯҳу шаҳомату маънии тоза касб менамояд. зеро асолати иҷтимоиву ахлоқии Наврӯз хеле бузург буда нишонаи тафаккури созандаву бунёдкоронаи халқ мебошад. дар рӯзи Наврӯз ба гурӯҳи калони намояндагони соҳаҳои ноҳия мукофоту ифтихорнома ва тӯҳфаҳои наврӯзӣ тақдим гардиданд. дар наврӯзгоҳи асосии ноҳияи Ашт дар таронаю чакомаҳо ҳикмату оину суннатҳои Наврӯз, ифодаю тараннум, арзишҳои олию маънавию ахлоқии фарҳанги Наврӯз васфу пешниҳод гардид. кӯдакону наврасон, ҷавонони саодатманд, пирони кор оину анъанаҳои Наврӯзро иҷро карданд, ки шаҳодати таваҷҷӯҳи сокинони ин мавзеи таърихии тоҷикон ноҳияи Ашт ба фарҳанги ғании Наврӯз ва башорат аз ҷовидонӣ будани ин ҷашни беш аз 6000 солаи таърихист.
наврӯзгоҳи аҳли ноҳияи ашт ва наврӯзиҳои бошукӯҳи аҳли ноҳия таҷассуму ифодагари зиндаву поянда будани ҳикмату оину суннатҳои накӯи наврӯз дар дилу вуҷуди ҳар фарди ҷомеа ва ифодаи нияту орзуҳои накӯи наврӯзии сокинони ноҳияи ашти вилояти Суғд гардид.